салом бинандагони гиромӣ, барномаи навбатии нобиғагони фарду аст. Ин лаҳза манзури шумо. тарбияи кӯдак як раванди пайдарпай ва давомдор аст. қоидаи қадам ба қадам маънои онро дорад ки ҳар як малака ва одати навро бояд тадриҷан ва бо давраҳои муваффақият омӯзон. дар таҷрибаи дигар давлатҳо ин қоида ҳамчун принсипи рушди пайдарпай маъмул аст. масалан, барномаҳои таълимии синфҳои ибтидоӣ аз осон ба душвор пеш мераванд, то ки кӯдакон ҳар қадамро хуб дарк кунанд. дармо низ масъалаи қатра қатра ҷамъ шавад дарё шавад инъикосгари ҳамин маънӣ аст, яъне тадриҷ ва сабр дар тарбия самараи нек медиҳад. кӯдакони 7-11 сола бояд корҳои худро марҳила ба марҳила омӯзанд, аз иҷрои вазифаҳои хурд дар хона сар карда то ба даст овардани малакаҳои мураккабтар дар мактаб. масалан, кӯдак аввал тартиб додани ҷои хоби худро меомӯзад, сипас тозагӣ ва ҷамъ кардани бозичаҳои худро. волидайн бояд ҳар як қадами рушди кӯдакро дастгирӣ намоянд. вақте фарзанд як малакаи наверо аз худ мекунад, ӯро таҳсин кунанд ва барои қадами навбатӣ ҳидоят намоянд. муҳим он аст ки аз кӯдак талаботи аз ҳад зиёд пеш аз вақт нашавад. ҳар чиз замону марҳилаи худро дорад. бо риояи қоидаи қадам ба қадам тарбия самараноктар мешавад. кӯдак дар ҳар марҳила муваффақиятро эҳсос карда ба қадами баъдӣ омода мегардад. ин тарзи корӣ ҳам ба волидайн сабр ва меъёр медиҳад, ҳам ба кӯдак итминон, ки метавонад бо суръат ва бо эътимод пеш равад. оё шумо дӯстони гиромӣ ин таҷрибаҳоро анҷом додаед? лутфан назари худро ба мо нависед. шарики барномаи мо ширкати Лин Давид мебошад. Лин Давид барои тамоми оила.